салом дӯстони азиз ва дӯстдорони барномаҳои варзишӣ. нашри навбатии барномаи дунёи варзишро пешниҳодатон мегардонем. бозии тоҷикистону русия аз ҷониби фифа тасдиқ гардид. федератсияи байналмилалии футбол фифа ва иттиҳодияи ассотсиатсияи футболи аврупо уефа баргузории бозии дӯстона миёни тими миллии русия ва тими миллии тоҷикистонро тасдиқ карданд. иҷозат барои ташкили бозӣ аллакай дода шудааст. натиҷаи вохӯрӣ ҳангоми ҳисоб кардани рейтинги фифа ба инобат гирифта мешавад. дар ин бозӣ 6 ивазкуниро дастаҳо метавонанд анҷом бидиҳанд. бояд қайд намоем ки 17 ноябр дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе бозии дастаҳои тоҷикистону русия баргузор мегардад. вохӯрӣ соати 20 оғоз мешавад ва тариқи шабакаҳои телевизионии варзиш ва футболи тоҷикистон инчунин аз шабакаи матч твии русия ба таври мустақим намоиш дода мешавад. натиҷаи қуръакашии даври плей-оффи лигаи чемпионҳои аврупо дар мавсими солҳои 2022-2023 муайян гардид. рӯзи 7 ноябр дар қароргоҳи уефа дар шаҳри Ньёни Швейтсария маросими қуръакашии даври якачниҳоии лигаи чемпионҳои аврупо дар мавсими солҳои 2022-2023 баргузор гардид. бояд қайд намоем ки аз рӯи натиҷагирӣ марҳилаи гурӯҳӣ 16 дастае ки ба марҳилаи плей-оффи мусобиқот рохат гирифтанд ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. қуръакашии лигаи чемпионҳои аврупо чунин натиҷагирӣ гардид. дар бозии даври плей-оффи лигаи чемпионҳо баварияи олмон бо париж сен-жермени фаронса рақобат мекунад. бенфикаи португалия бошад бо брюге майдондорӣ хоҳад кард. интери италия дар бозии аввал меҳмони портуи португалия мешавад. манчестер сити англия бошад дар варзишгоҳи иттиҳод дастаи лейпциги олмонро қабул мекунад. тоттенхеми англия бошад бо милани италия рақобат анҷом медиҳад. бошгоҳи челси англия бо борусия дортмунд аз олмон дидор анҷом медиҳад. барои ба даври баъдӣ роҳ ёфтан наполи бо айнтрахт рақобат мекунад. бошгоҳи шоҳонаи реал мадрид дар даври якачфинали лигаи чемпионҳои аврупо бо ливерпул майдондорӣ хоҳад кард. бозии финалии лигаи қаҳрамонҳо дар мавсими солҳои 2022-2023 рӯзи 10 июн дар шаҳри истанбули туркия дар варзишгоҳи олимпии отатурк баргузор мешавад. бошгоҳи ливерпули англияро ба фурӯш гузоштанд. ба зудӣ бошгоҳи футболи ливерпул метавонад соҳибони худро иваз кунад. Fenway Sports Group ки соҳибмулки даста ба ҳисоб меравад, аллакай барои довталабон муаррифномаи клубро омода кардааст. ҳанӯз маълум нест ки бо чӣ сабаб Fenway Sports Group тасмим гирифт ки клубро фурӯшад. дар изҳорот онҳо далели эҳтимолии фурӯши клубро тасдиқ мекунанд ва гуфтанд ки соҳибмулки навро бо диққат интихоб мекунанд ва умуман онҳо метавонанд клубро нафурӯшанд. Fenway Sports Group зуд дархости шахсони хоҳишмандро ки мехоҳанд саҳмияҳои ливерпулро харидорӣ намоянд қабул мекунад. Fenway Sports Group қаблан изҳор дошт ки дар шароити мувофиқ мо саҳмдорони навро баррасӣ хоҳем кард агар он ба манфиати ливерпул мувофиқ бошад. эҳтимол меравад ки фурӯхтани бошгоҳи дигари англисӣ бошгоҳи челси соҳибони ливерпулро ба чунин мақсад овард. онро як соҳибкори амрикоӣ бо сардории Тод Боули ба маблағи зиёда аз 4 миллиард фунт стерлинг харидааст ки рекорди нав ба ҳисоб меравад. дар ниҳоят Fenway Sports Group дар моҳи апрели соли 2021 аз фурӯши ливерпул ба харидорӣ аз Ховаримиёна ба маблағи 3 миллиард фунт рад кард. соҳиби асосии Fenway Sports Group Ҷон Ҳенри мебошад. ширкати ӯ дар соли 2010 ливерпулро ба даст овард. дар ин муддат даста бори аввал дар таърихи худ ғолиби премер-лигаи Англия гардид. аз замони тағйир додани номи чемпионати Англия даста боре ҳам пирӯз нашуда буд. инчунин лигаи чемпионҳоро низ ба даст овард. илова бар ин варзишгоҳи Энфилд таъмир гардид. хавӣ иброз медорад ки Криштиану Роналду футболбози афсонавӣ аст. сармураббии дастаи каталонии Барселона хави атрофи ҳамлагари бошгоҳи Манчестер Юнайтед Криштиану Роналдо сухан кард. дастаҳои Барселона ва Манчестер Юнайтед дар марҳилаи 16 ниҳоии лигаи аврупо мехӯранд. хави иброз медорад ки мо толеи хуб надорем ки бо Манчестер Юнайтед ва Криштиану Роналду рӯбарӯ мешавем. сармураббии бошгоҳи Барселона хави андешаҳояшро доир ба бозии дар пеш истода муқобили Манчестер Юнайтед ва ҳамлагари он Криштиану Роналдо инчунин баён кард: боз ҳам рақиби душвортарин, аммо мо ин бозиро бесаброна интизорем.
манчестер юнайтед як дастаест ки таърихи тӯлонӣ дорад. аз замони омадани тенҳаг онҳо бозиашон ранги дигар гирифт ва бозингарони хуберо ҳам ба бошгоҳ ҷалб карданд. ин ҳам боз бахти мо аст ки бо чунин ҳарифи сарсахт рӯбарӯ мешавем. он ҷо роналдои афсонавӣ бозӣ мекунад ва ӯ ҳоло ҳам яке аз беҳтаринҳои ҷаҳон аст. криштиану роналдо то ба ҳол қодир аст ки дар як лаҳза ҳамаро тағйир диҳад, гуфтааст Хави. криштиану роналдои 37-сола ҳангоми бозӣ дар дастаҳои манчестер юнайтед, реал мадрид ва ювентус 34 маротиба бо барселона рӯбарӯ шудааст. дар ин вохӯриҳо футболбози португалӣ ба задани 20 гол даст ёфта, инчунин 3 партофти головар анҷом додааст. бозии аввал байни дастаҳои барселона ва манчестер юнайтед рӯзи 16 феврали соли 2023 дар Камп Nou ва бозии ҷавобӣ рӯзи 24 феврал дар Олд Траффорд баргузор мешаванд. барселона маоши Пикеро барои ба даст овардани Бернардо Силва сарф карданист. барселона бори дигар ба мавзӯи нимҳимоятгари 28-солаи португалӣ Манчестер Сити Бернардо Силва баргашт. роҳбарияти барселона фикри даъвати Силваро пас аз он ки маълум шуд ки ҳимоятгари 35-солаи испанӣ Жерар Пике дар охири ҳафта дар ин даста бозии охирини худро мегузаронад, дубора андеша карданд. клуб интизор дорад ки пулеро ки дар Пике сарф мекарданд ҳамакнун метавонанд тибқи шартнома ба Бернардо Силва шароити муносиб пешниҳод кунанд. худи Манчестер Сити оё розӣ мешавад ки як бозингари муҳимро раҳо кунад ё не, маълум нест. бернардо Силва дар мавсими ҷорӣ дар ҳайати Манчестер Сити дар тамоми мусобиқаҳо 19 бозӣ анҷом дода ба задани 2 гол ва 5 партофти головар даст ёфтааст. шаҳрномаи ӯ бо шаҳриҳо то 30 июни соли 2025 баста шуда, арзиши трансфер 80 миллион евро арзёбӣ мешавад. реал мадрид омода аст ки бо Марко Асенсио тамдиди шаҳрнома кунад. роҳбарияти бошгоҳи шоҳонаи реал мадрид омодаанд ки шаҳрномаро бо нимҳимоятгари испанияшон Марко Асенсио то оғози ҷоми ҷаҳонии Қатар 2022 тамдид кунанд. ба иттилои Мунда Депортиво роҳбарияти бошгоҳ ба Асенсиои 26-сола шаҳрномаи 2 соларо тамдид мекунанд. шаҳрномаи феълӣ то тобистони соли 2023 амал мекунад. ҳамчунин нимҳимоятгар Марко Асенсио бозии 250-уми худро дар ҳайати реал мадрид дар тамоми мусобиқаҳо анҷом додааст. дар ин муддат футболбоз 52 гол ва 26 партофти головар дорад. ёдовар мешавем ки дар мавсими имсола Асенсио дар ҳайати бошгоҳи шоҳонаи реал мадрид 14 бозӣ гузаронида дар ҳисобаш 3 гол ва 2 ирсоли головар анҷом додааст. конор Макгрегор мехоҳад ки Ливерпулро харидорӣ намояд. собиқ қаҳрамони UFC дар 2 вазн Конор Макгрегор нияти харидорӣ кардани бошгоҳи футболи Ливерпулро эълон кард. пас аз ба фурӯш гузошта шудани Ливерпул, як мухлис дар шабакаи иҷтимоӣ аз размкор хоҳиш кард ки клубро харад. бо ҳавасмандии зиёд замоне шунидам ки даста ба фурӯш бароварда шудааст, ман дар бораи он маълумот дархост кардам. чӣ хабари ғайриинтизор? кадом клуб? Макгрегор навишт. ирландӣ қаблан гуфта буд ки мехоҳад Селтик, Челси ва Манчестер Юнайтедро харидорӣ намояд. роберт Левандовски барандаи кафши тиллоӣ дар мавсими солҳои 2021-2022 гардид. ҳамлагари лаҳистонии бошгоҳи каталонии Барселона Роберт Левандовски бори дуюм пайҳам ҷоизаи кафши тиллоиро соҳиб шуд. дар умум дар тӯли корномааш Левандовски маротибаи сеюм ҷоизаи мазкурро ба даст меорад. ин ҷоизаҳо барои бозӣ дар Бавария тақдим шудаанд. футболбози лаҳистонӣ ки мавсими гузашта дар ҳайати Бавария бозӣ мекард, дар 34 бозии Бундеслигаи мавсими 2021-2022 35 гол зада 70 имтиёз ба даст овардааст. ман хеле хурсандам. боварӣ дорам ки соли оянда боз ҳам беҳтар хоҳад буд ва умедворам ки ҳамчун бозингари Барселона барандаи кафши тиллоӣ мешавам, гуфт Левандовски. дӯстони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи дунёи варзиш. то барномаҳои дигар тансиҳату хонаобод бошед ва саҳифаи моро пайгирӣ намоед.